Бисмиллоҳ вассалоту вассалому ало саййидино ва набиййино расулиллоҳ ва ало олиҳи ва асҳобиҳи ва ман волоҳ. Бинандагони азиз, арҷманд, аз бас ки дар моҳи муборак Рамазон қарор дорем ва ин моҳ дар худ ибодатҳои гуногун дорад, ки шахси мусулмон бояд онро анҷом диҳад, агар хоҳад ба таври комил аз ин моҳ баҳрабардории имонӣ ҳосил намояд. Бинобар ин хуб аст ва ҷо дорад, то бо ибодатҳое ки хоси ин моҳ ҳастанд ошно шавем. Яке аз ибодатҳои хоси ин моҳ ибодати эътикоф аст. Пас биёед бо моҳияти ин ибодат ва бо баъзе аҳкоми он ошно шавем. Эътикоф дар забони арабӣ ба маънои дар макон истодан, дар ҷое мондан аст. Дар истилоҳи фиқҳӣ бошад, эътикоф ба маънои тақарруб, яъне ба мақсади адои ибодат, ба мақсади тақарруб ва ба хотири ба даст овардани аҷру савоб дар масҷиди ҷомеъ дар ҳоли рӯзадорӣ ба нияти эътикоф ҳадди ақал як рӯз нишастан аст. Яъне моҳияти эътикоф аз ин иборат буда, ки шахси рӯзадор ба мақсади ба даст овардани аҷру савоб дар масҷиди ҷомеъ ҳадди ақал як рӯз рӯзи худро сипарӣ намояд. Ин таърифи фақеҳони ҳанафӣ ва моликӣ аст, ки барои саҳеҳ шудани эътикоф рӯзадории шахси муътакифро шарт медонанд. Ба иборати дигар, шахсе ки эътикоф менишинад, бояд рӯзадор бошад. Пас ҳар ки рӯзаи моҳи Рамазонро гирифта, дар ҳоли рӯзадорӣ аст, ки рӯзаи фарзӣ аст, ё дар ғайри Рамазон рӯзаи нафлният карда, метавонад эътикоф нишинад. Барои саҳеҳ шудани ибодати эътикоф ният кардани он шахс шарт аст, яъне мебояд ба қалбаш азм кунад, ирода кунад, ки ба мақсади иҷрои ин ибодат дар масҷид менишинад. Вагарна агар аз субҳ то бегоҳ дар масҷид нишинад ва нияти эътикоф надошта бошад, ӯро муътакиф гуфта намешавад. Мақсад аз эътикоф ин дурӣ аз кор ва афкори дунё ва фориғ шудан барои ибодат ва бо диққат ва бо хотирҷамъӣ ибодати холисона барои Худо анҷом додан аст. Атои Хуросонӣ, яке аз бузургони дин, мегуфтанд: مثل المعتكف مثل الذي ألقى نفسه بين يدي الله تعالى يقول لا أبرح حتى تغفر لي. Достони муътакиф мисли шахсе аст, ки худро дар пеши Холиқаш, дар пеши Парвардигораш афканда ва ба зорӣ ва илтиҷо мегӯяд: «Парвардигоро, ман аз инҷо намеравам, магар дар он сурате ки гуноҳи маро бибахшӣ». Эътикоф нишастан дар 10-и охири Рамазон, дӯстони азиз, суннати муаккада аст. Суннати муаккада яъне суннате ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бар анҷоми он таъкид карданд ва худ эшон он суннатро ҳамеша ба таври доим иҷро карданд. Имом Бухорӣ ва Имом Муслим аз модарамон Оиша разияллоҳу анҳо ривоят карданд, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله عز وجل ثم اعتكف أزواجه من بعده. Модарамон Оиша разияллоҳу анҳо мегӯяд: фиристодаи Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам то вафоташон 10 рӯзи охири Рамазонро ҳамеша эътикоф менишастанд. Сипас ҳамсарони эшон низ баъди эшон ин 10 рӯзро эътикоф менишастанд. Пас бар асоси ҳамин ҳадис фақеҳон гуфтанд: 10 рӯзи охири Рамазонро эътикоф нишастан дар масҷид ин суннати муаккада, яъне суннати таъкид шуда аст. Зеро Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ҳамон замоне ки ба Мадина ҳиҷрат карданд, то вафоти худ ҳеҷ соле ин ибодатро тарк накарданд. Имом Косонӣ аз Ибни Шиҳоби Зуҳрӣ, яке аз бузургони тобеӣ, нақл оварда, ки мегуфтанд: عجبا للناس تركوا الاعتكاف وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل الشيء ويتركه ولم يترك الاعتكاف منذ دخل المدينة إلى أن مات. Ибни Шиҳоби Зуҳрӣ мегӯяд: аз мардум дар таъаҷҷубам, чаро ки эътикофро тарк карданд, нисбат ба эътикоф беаҳамият шуданд, дар ҳоле ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам баъзе амалҳоро, яъне баъзе суннатҳоро гоҳо анҷом медоданд, гоҳо тарк мекарданд, вале эътикофро аз замоне ки ба Мадина омаданд, ҳаргиз тарк накарда буданд. Имом Марғилонӣ дар Ҳидоя мегӯяд: والصحيح أنه سنة مؤكدة لأن النبي صلى الله عليه وسلم واظب عليه. Қавли саҳеҳ ин аст, ки эътикоф на мустаҳаб, балки суннати муаккада аст, зеро Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам онро бар давом анҷом доданд. Шахсе ки эътикоф менишинад, бояд чӣ кор кунад? Бояд ба ибодат бипардозад, ба қуръонхонӣ, ба зикр ва тасбеҳ. Бале, ва бидуни узр мебояд аз масҷид набарояд. Имом Косонӣ дар Бадоеъ гуфта: لا يخرج المعتكف من معتكفه في الاعتكاف الواجب ليلا ولا نهارا إلا لما لا بد منه من الغائط والبول وحضور الجمعة. Шахсе ки эътикоф нишастааст, аз эътикофгоҳи худ, яъне аз он масҷиде ки дар он эътикоф нишаста, на шабона ва на рӯзона набояд берун барояд, магар барои қазои ҳоҷат ва умуре ки хеле зарур аст. Ва агар дар он масҷид ҷумъа барпо нашавад, метавонад ба хотири адои намози ҷумъа ба масҷиди дигар равад. Яъне дар ин ҳолатҳои мазкур танҳо рухсат дорад аз масҷид барояд ва ҳамин ки корашро буд кунад, мебояд дар ҳол ба эътикофгоҳи худ баргардад. Аммо агар шахси муътакиф, шахси эътикоф нишаста, бидуни узр аз масҷиде ки эътикоф нишастааст ба берун барояд, эътикофи ӯ фосид мегардад. Шахси муътакиф метавонад дар масҷид таом хӯрад, об нӯшад, бо рафиқоне ки бо ҳам эътикоф нишастаанд дар доираи ҳалол, албатта бидуни исроф, суҳбат кунад, гуфтугӯ кунад. Фуқаҳо мегӯянд: ولا يتكلم إلا بخير ويكره له الصمت. Муътакиф ба ҷуз сухани нек набояд чизи дигар гӯяд. Сухани беҳуда ва сухани макрӯҳ ва ҳаром набояд он ҷо аз забони ӯ сар занад. Инчунин пурра хомӯш нишастан низ макрӯҳ аст. Зан низ метавонад эътикоф нишинад. Назди фақеҳони ҳанафӣ барои зан беҳтар аст дар он ҳуҷраи хонааш, ки махсуси ибодат ва қуръонхонӣ онро муҳайё кардааст, ки ба таъбири фақеҳон масҷиди хонааш ном дорад, беҳтар аст ки дар он гӯшаи хонааш ё дар он ҳуҷрае аз ҳуҷраҳои хонааш, ки махсуси ибодат кардааст, он ҷо эътикоф нишинад. Агар зан хоҳад дар масҷид эътикоф нишинад, албатта иҷозаи шавҳараш барои ӯ шарт аст ва агар шавҳар ӯро иҷоза диҳад, ки эътикоф нишинад, сипас ҳаққи ӯро аз эътикофаш баровардан надорад. Ҳар рӯзи Рамазон ки шахс мехоҳад эътикоф нишинад, ибодати мустақил ҳисоб мешавад, дӯстони азиз. Яъне агар шахс тавонад 10 рӯзи охири Рамазон эътикоф нишинад, бале, ихтиёр дорад ва хуб аст. Аммо агар ба сабаби серкорӣ ё вазифа ва масъулиятҳояш натавонад ҳама 10 рӯз барои эътикоф худро ҷудо кунад, дар масҷид бимонад, метавонад як рӯз ё 3 рӯз ё ҳар қадре ки барояш муяссар мегардад, метавонад эътикоф нишинад. Чунки ҳар рӯзи эътикоф ибодати алоҳида ва мустақил ҳисоб аст. Ҳар қадар ки тавонад, метавонад ин ибодатро анҷом диҳад ба умеди қабули тоат ва ибодатҳо.